бо азму талоши роҳбарияти шаҳри хуҷанд ва дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти таъмини пурраи аҳолӣ бо оби нӯшокӣ бахусус дар маҳаллаҳои навбунёд бо роҳандозии лоиҳаҳо ва маблағгузории мутамарказ тадбирҳои амалӣ андешида мешаванд. тавре ки маълум аст, аз ҷониби маъмурияти корхонаҳои сохташуда истодаи мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри хуҷанд барои бо оби нӯшокӣ таъмин намудани аҳолии маҳаллаҳои навбунёди соҳили рости шаҳри хуҷанд идомаи сохтмони иншооти хатти обрасонӣ аз чашмаи деҳмои ноҳияи ҷаббор расулов ба шаҳри хуҷанд, зериншооти ҳавзҳои захираи оби нӯшокӣ минтақаи 1 ва 2 бо хатҳои обгузар корҳо муташаккилона пешрафта истодаанд. бо бунёди инфрасохтори зарурии обтаъминкунӣ танҳо дар соли ҷорӣ 7 адад кӯчаҳои маҳаллаҳои 1 ва 2 ва 2 адад кӯчаҳои маҳаллаҳои 4 ва 5 бо оби нӯшокӣ аз ҳавзҳои захиравии маҳаллаи 14 пайваст шуданд ки беш аз 2000 нафар аҳолӣ аз он баҳравар гардиданд. сокинони шаҳри хуҷанд ин иқдоми наҷибонаро ғамхории навбатии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ ва самараи татбиқи сиёсати иҷтимоӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ карданд. мо аҳли маҳалла аз санаи 30 июли соли 2021 ба хатти доимии об пайваст гардидем ва ҳоло ба мо об мунтазам омода истодааст. ба ғайр аз истифодаи оби нӯшокӣ участкаҳои назди аҳолигиро низ обёрӣ намуда ҳосили помидор, бодаринг, қалампури булғорӣ, боқилаҷон ва дигарҳоро гирифта истодем. бисёри аҳли маҳалламон кӯшиш карда истоданд ки барвақттар кӯчида омада дар ин маҳалла зиндагонӣ намоянд. интизор меравад ки то охири соли ҷорӣ аз рӯи нақша чорабинӣ бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иҷрои ба пуррагӣ ба анҷом расонидани як қатор корҳо ба нақша гирифта шудаанд. аз ҷумла итмом бахшидан ба сохтмони ҳавзи захиравии оби тозаи 2500 метри куби рақами 2 дар маҳаллаи 14 ва хобонидани қубурҳои қутрашон гуногун то саргаҳи кӯчаҳо пешбинӣ шуда боз то 10 адад кӯчаҳои маҳаллаҳои навбунёд бо хатти оби тозаи нӯшокӣ пайваст карда мешаванд. ҳамин тавр марҳила ба марҳила тамоми кӯчаҳои навбунёди шаҳр бо хатти обрасонӣ таъмин мегарданд. имсол бо ҷудо гардидани маблағҳои зарурӣ мутамаркази вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон барои бо оби нӯшокӣ таъмин намудани маҳаллаҳои навбунёди 1, 2, 4, 5 шаҳри хуҷанд корбарӣ шуда то имрӯз 7 кӯчаҳои маҳаллаи 1 ва 2, 2 кӯчаҳои 4 ва 5 бо оби нӯшокӣ доимӣ пайваст гардиданд ва ҳоло ҳозир мунтазам аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии камилаи хуҷанд обуканал хизматрасонӣ карда истодааст. то охири сол кӯшиш менамоем ки бо маблағҳои ҷудо гардида боз 10 кӯчаи дигарро бо оби нӯшокӣ доимӣ таъмин намоем. ҷоиз ба зикр аст ки моҳи июли соли гузашта бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи аввали хатти обрасонӣ аз чашмаи деҳмои ноҳияи ҷаббор расулов ба шаҳри хуҷанд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда буд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи аввали ин иншоот ки дар доираи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо дастуру ҳидояти бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шудааст ки зиёда аз 15 000 аҳолии навбунёди маҳаллаҳои 4, 5, 14 ва 15 шаҳри хуҷанд бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мегарданд.